салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон, имрӯза наворда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ ҳастанд ки мошинҳои беҳтарин ҳастанд. Opel Vectra, Opel Astra G, Matiz, Tico, BMW 3 ва Lacetti мебошад ки арзоношро дастрас кардем ва пешкаштон мегардонем. Бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор ҳастед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ё ки ҳамихе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номрои имо ватсапи мо ки дар рӯи экран мебарояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. мо бошад видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. Бародарон, нархҳо аз 8000 сомон сар мешаванд ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунам ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделисия кунед. рафтем. BMW 3 соли бароиш 2013, сӯзишвориш танҳо бензин астай, кузофи седан, объёмаш 2 литр гуфтагиай. Коробка передачаш автомат дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хеле ки мошина дар намор мебинед, состоянияш беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. Мошина қарор дорад дар шаҳри Санкт-Петербург. Бародароне ки дар Россия ҳастанд, марҳамат занг занед ва касоне ки аз Тоҷикистон харидор ҳастанд, берастамошка нарша 230 000 сомон мегӯяд. Я рақамош дар рӯи экран мебарояд. Марҳамат занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra G караван аста бародаро, соли бароиш 2000, сӯзишвориш газу бензин, кузов караван, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. Коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. Радной краска, салон тоза, кузов, мотор ҳамаш 100%. Мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, нарша 52 000 сомон мегӯяд. Бародаро, арзонша мекардай. вариантҳои алишира будай ки ба ягон седан қатъи алишам мекардай. номрош дар экран мебарояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Nubira Lacetti соли бароиш 1997, сӯзишвориш танҳо бензин будай, кузов седан, объёмаш 1.8 литр мегӯяд. Коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин бе ягон камбудиай, салон тоза, радной краска, мотор, ходовой ҳамаш 100%. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нарша 20 000 сомон мегӯяд. бародаро, арзонша мекардай. вариантҳои алишира будай. кадмед бародаро мошини алишидори, марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Vectra соли бароиш 1995, сӯзишвориш газу бензин астай, кузов хачибек, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. Коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ягон айб надорад. расхода мега надорад. мотор, коробка ҳамаш 100%. фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 25 000 сомон мегӯяд. бо арзонша мекарда. бародаро, вариантҳои алиширам аста ки бо ягон хачибеги дигар ё ки советскои молодёжный мега боша алишам мекунем. марҳамат, номрош дар рӯи экран мебарояд. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародарам, мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номрои имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Daewoo Matiz ки бародаро дар комментар хоҳиш карда буданд, марҳамат бародаро тамошо кунед. соли бароиш 1998, сӯзишвориш газу бензин,
кӯзу хачибек объёмаш 1 литр гуфтагиай. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега камбудӣ надорад, состоянияш хубай, ҳуҷҷатош ҳастанд, фавран фурӯхта мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нарша 8000 сомон мега, бо арзоншам мекунад. ина рақамаш дар рӯи экран мебурад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Matiz соли бароиш 1999, сӯзишвориш газу бензин, кузов купе, объёмаш 1 литр гуфтагиай. Коробка передачаш автомате дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ягон камбудӣ надорад. Мотор 100%, ходовоиш мега 80%, баллоношам мега созад, дига арзон намешидаед, нархи охиронаш будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 13200 сомон мега. чӣ хеле ки гуфтем, дига арзон намешидаед, нархи охиронаш. марҳамат номраш дар рӯи экран мебурад. занг занед, маълумотҳоро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Matiz соли бароиш 1998, сӯзишвориш танҳо бензин буда, кузов хэтчбек, объёмаш 6.5 литр гуфтагиай. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега состоянияш нормалияй. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 13000 сомон мега. арзонам мешидай, вариантҳои алиширам ҳастай бародаро. номрош мебурад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат барои дастгирӣ. Daewoo Matiz соли бароиш 1998, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хэтчбек, объёмаш 1.3 гуфтагиай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краска, салон тоза, баллонош 80%, ягон камбудӣ мега дида намешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нарша 13000 сомон мега, бо арзонам мешавад. марҳамат, рақамаш дар рӯи экран мебурад. занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. Daewoo Tico соли бароиш 1996, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хэтчбек, объёмаш 1 литр гуфтагиай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ягон расход надорад, 100%, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 8500 сомон мега, бо арзонам мешавад. марҳамат, кадоме ки харидора мега, аз пеши мошин савдо мекунем. ина номрош дар рӯи экран мебурад. марҳамат, занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Tico соли бароиш 1993, сӯзишвориш газу бензин, кузов хэтчбек, объёмаш 0.8 литр гуфтагиай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки дар навор мебинем, мошин беҳтарин аст, светшам свети нормалияй. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нарша 10000 сомон мега. бародарон, ахирон нархаш будай, дига арзон намешавад. номрош дар рӯи экран мебурад. марҳамат, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин буд 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем.
каме хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилисия кунед. бародарон, раҳмат барои дастгирӣ, барои тамошо, барои лайку падилисия карданатон. Хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.